ассалому алайкум дӯстони азиз, подписчикои муҳтарам, болельщикои канали Саудо ТВ, мардуми ютуб, мардуми дурай ватан. ирӯз 20 январи соли 2025 Саудо ТВ навори хонаҳоро сар кард. Тамошо кунед то охир. барои реклама муроҷиат бикунед. Замин, мошин, хона, квартира чизе боша роӣ кунед, навори байдна дар ютуб, тикток, инстаграм реклама карда фурӯша мегузорем. дар кӯтоҳтарин муддат бе ягон посредник савдо карда метем. ирӯза наворда ҳастай. аз техникаҳо Lexus арзон роӣ кардан, баъдан Hyundai Solaris роӣ кардан, баъдан якта мотоцикли арзонак роӣ кардан, қисмати хонаҳо, хона дар Ҳисор роӣ кардан, хона дар Файзобод, хона дар ноҳияи Хурусон, хона дар ноҳияи Ёвон, хона дар Душанбе, баъдан Хурусон ҳам ҳастай. хулас навора тамошо кунед, наворда лайк бизанед, дар канал подписатсия кунед. навора мо сар мекунем бачаҳо. ҳамватанони азиз, кадоми шумо дар Москва или Московский област кору фаъолият мекунед ва хоҳиши бор равон кардан ба ватан дорен, ба шумо грузопировски Акаи Нозима тавсия метем ки тӯли чандсолаҳо оиди ҳамин система кори фаъолият мекунанд. мақсад барои шумо аз 100 кило зиёд боша, агар омада ба ҷои зистон бортона мегиранд, ба Туркистон мебаранд, мерасонанд. бор бурда мешавад ба Душанбе, Шаҳри Нав, Ваҳдат, Ҳисор, Регар, Ёвону Бухтару Кулоб, Восе, Файзобод ва дигар шаҳр ноҳияи Туркистон бурда мерасонанд. аз номи канали Саудо ТВ ба ширкати Акаи Нозим занг занед. мақсад борошон ҳар ҳафта ба Туркистон мераса. марама занг зад сон роҳӣ кунед бортона. дӯстони азиз, кадоми шумо хоҳиши гузаштани сарҳади Москва Қазоқистон доред, ба шумо ширкати Акаи Бахара тавсия метем ки зиёда аз 10 сол меша оиди ҳамин система кор ва фаъолият мекунанд. мошинашон комфортни мошинаи замонавӣ пашти ҳаррӯзаи соранд ва детилҳо забони тоҷикӣ, русӣ, қазоқӣ, узбекиро медонанд. ҳамчун боз граждани русӣ ҳастанд. мақсад аз номи ютуб канали мо Саудо ТВ занг занед, скидкато мекунад. дӯстони азиз, нашод масъалаи одамое ки ҳуҷҷат надорен, документ надорен, шуморо ҳам мегузаронанд, аз ҷои зист меёранд, мегиранд, бурда границара гузаронда меёранд. марамат занг занед. агар хоҳем ки скидка карда шавад, аз номи ютуб канали мо занг занед. ба ҳама шумо роҳи сафед хоҳонем. дӯстони азиз, мегзарем ба аввалин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ роӣ карданд ки дар ноҳияи Ҷайҳун, Қумсангири пешина, деҳаи Озодӣ 1. адресҳоро бо диққат гӯш кунед. 20 сотих замин, 3 дар хона, хона ҳами састянӣ, ҳамин хеле кадагианша, заминиш 20 сотихай. гандум мекорен, ҷигарӣ мекорен, чӣ коре мекунен, намекунен, ина марамат. нархшам гарени арзонай, 120 000 сомонӣ, 20 сотих, 3 ҳуҷра. обсвет дорем мега. 4 сол шид сохтемша. иҷада ҳама хонаҳо ба лой бардоштагӣ, лой блок сохтагиан, шикатур симент қатикадагиай, мактаб 700 метр, беморхона 700 метр, масҷид 800 метр, сертификат, техпаспорт дора. маълумоти бештар ҳамроҳи соҳибхона, рақамҳои 90 489 120 000 сомонӣ, успетка занг зада бигириш. мегзарем ба дуюмин Lexus-и фурӯшӣ. Lexus GS роҳӣ карданд ки дар шаҳри Бухтар. соли баромад 2006. бензини холӣ. нарх 65 000 сомонӣ. Lexus GS-и 2006 шумо дар 65 000 метавонед бихарен. коробка автомат, объёмиш 3. адресҳоро гӯш кунем бачаҳо. WhatsApp шонда муроҷиат кунем бад. бари дарш мега краска талабай, шпаклёвка ҳай, мақсад кордора. 9 моҳа ҳуҷҷат, 15 рӯза танировка мондагиай, чихелош кӯҳнаҳай, утилизатсия кардагиай, ҳуҷҷат ҳастай. мошин кам тарак кор дорад. дӯстон, маълумоти бештарша метавонед занг бизанед, бигирен. Lexus GS, шаҳри Бухтар, соли баромад 2006, бензин 65 000, автомат, коробкаш автомат, объёмиш 3. маълумоти бештар ҳамроҳи соҳибмулк занг бизанед, бигирен. лайкора бизанен, фақат лайкора бизанен бачаҳо. мегзарем ба сеюмин хонаи фурӯшӣ. навор дар розай то охир тамошо кунед. хонаи фурӯшӣ ҳастай дар шаҳри Ҳисор роҳӣ кардан назди ҳавлигӣ. шаҳраки Шарора, маҳаллаи Уртабуз, деҳаи Уртабуз. 4 хона, 3 сотих замин масоҳат, об ва свет дора мега. 180 000 сомон нархш. кредит метем. мақсад ки ба кредитам ҳал мешава кор. 100 000 сомонӣ метен пешпардохт, аз талниша муомила қатӣ моҳона додан мегирен.
100,000 ша битен мега касе ки харидорай اینا 180,000 нархи худаш маълумоти пара занг бизанен. хона ҳами ҳолат ҳами састияни кадагиай муомилаи созам карда мешавад. занг бизанен. хонаҳотона видеонавор карда роӣ кунен. дар ютуб, тикток, инстаграм рекламаи фасон карда фурӯшта мегзорем бачаҳо. мегзарем ба чорумин хонаи фурӯшии имрӯзамон. анаи хона 30 сотих замин дорад. гӯш кунен. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки сеҳуҷрага масоати 30 сотих. ноҳияи Ёвон, деҳаи Чораҳа, 219,000 сомон нарх. ватсапшона занг бизанен. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Ёвон, деҳаи Чораҳа, болои Куймот. сеҳуҷрага бо ремонти замонавӣ. 17 сотихш мега 190,000 сомон. агар ба 30 сотиха бигирен 219-220,000 сомонӣ бо арзониш мекунанд. агар бихоҳен арзонтар бигирен ба 17 сотихаш мега 190,000 даҳам метан. ака дӯстон нигоҳ кунен да. як занг бизанен муҷрами 5 сотихи, 6 сотихи, 7 сотихи ҳам фурӯшанд. хулас ака қатӣ чахчах кунен, масиҳат карда бигиренша. не ки лайкора ба хотири пешрафти канали мо биҷиқенда подписатсия кунен. мегзарем ба панҷумин мототсикли фурӯшӣ. ҳами савдотивида бовар кунен ҳар як чизо рӯӣ мекунанд ки мақсад медонанд ки савдо мешава. охи савдотиви фақат дар як канал реклама намекунад. 4 ютуб канал дар рекламаш мекунад ва тиктоки инстаграм дар рекламаш мекунад. ҳаракат мекунад ки дар кӯтоҳтарин муддат фурӯхта буда. мототсикли фурӯшӣ роӣ карданд ки дар ноҳияи Ховалинг, деҳаи Садбаргу, безҳуҷҷат, камтарак мега кӯҳнатаракай нарх 5,000 сомонӣ бо арзониш мекунанд. моториш 110 куба турбо дора. рақамҳои дастӣ, рақамҳои ватсапда ҳозир занг бизанен, акақати бигирен. срочна фурӯшӣ арзон монда ки савдо шава. мегзарем ба шашумин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки назди ҳавлигӣ 4 ҳуҷрага масоати 5 сотих замин дорад. ноҳияи Хуросон, деҳаи Исмоили Сомонӣ. ина хона, мана хона, ана каравут, мана чойлоби ангур. занг бизанен, масиҳат карда бигирен. 185,000 сомон. лави роҳ бохтар Душанбе мега ҷойгир аст. 4 дар хона, алоҳхона, анҷомхона, дигару дигарш ҳастай. беғарзии ҳавлӣ мега 2.5 сотих замин боз дора. дарахтои калон қатӣ дора мега. телефон қатӣ ҷавоб дода наметонем. дар ватсапшон занг бизанен, масиҳат кунен. хоб маълумоти пираша дӯстон ватсапда занг зада бигирен. 185,000 сомонӣ. ай бача, дар 185,000 сом метавонед бихарен. маълумоти пираша ҳамроҳи соҳибмулк масиҳат кунед дӯстон азиз. мегзарем ба ҳафтумин хундаи Соляриси роикагӣ. хундаи ҳастае ки дар Санкт Петербург ҳастае гироимон кардан. нарха мега 670,000 рубл бугӯ бо арзониш мекунам. соли баромад 2016. объемиш 1,4 литр. коробкаш автоматика ҳай. ватсапшон ахириш 90-0 занг бизанен. салон кожа, мошинча тоза. мақсад камбуд надора. ҳолати хуби техникӣ беҳтарин ҳолатда қарор дорад. Солярисо мақсад бачаҳо азиз хадавоянда. ин мошино қатӣ метонем бо таксиам бизанен. объеми 1,4 қатияй. ака дар территорияи Россия раҳо ҳам аз созе охи. 1,4 қатияй. занг бизанен дӯстон, кадомитон таксизан ҳастен, ака қатӣ масиҳат карда бигирен. 670,000 рубли русӣ мега муомила карда мешавад. мошинчара бинен, мордои фасони хушрӯ қатияй. дискачои зур, мордаи фасон. занг бизанен бачаҳо азиз. оҳан мехарем бачако, оҳан килош 2.5 то 3 сомонӣ. коробка аз 1.30 дирам то 1.80 дирам. коғази сафед 2.5 то 4 сум мехарем. кондисионер 300 то 600 сум мехарем. зил газ 53 то 12,000 сум. камаз мошини калони майда мехарем. караот дар тиреза мехарем. холодильник аз 200 то 700 сомонӣ. тинка 1 сум. алюминий 7 то 13 сомонӣ. мед ай 6 сум сар мешавад. аккумулятор мошин мехарем мега килош 4 сомонӣ. тамоми чизи кӯҳна мехарем. дар ватсап нависен. салафан 3-4 сомонӣ. маълумоти пурра бо ватсап
бачако паделитса кунен, касоне ки оҳан дорад занг занен масъала кунен, мегира бача азиз. мегзарем ба ҳаштумин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳасте ки назди ҳавлигӣ масоҳати 10 сотих замин, 4 дар хона, ноҳияи Данғара, ҷамоати Исмат Шариф, 130 000 сомон, рақамҳои 180 ахирашай ҳозир занг бизанен бигирен. як галати реза дора, нигорен чӣ хеле фасон кардан, чӣ қадар меҳнат кардан, чӣ қадар расход кардан, не ки сум дар кошид савдош мекунанд. ноҳияи Данғара, ҷамоати Исмат Шарифда қарор дорад. ҳами пости олимитояе ку айсини клуб рафтанда баъди пости олимитой мешавад мақсад. территория мактаб, хоб магазино ҳастаида хулас. хоб деҳаи Дурахшон да қарор дорад. 4 дар хона, 10 сотих масоҳат дорад. баня дарунаша дора. хоб калидори дароз дорад. 2 подвал дорад. 1 гаражи калон дора. боло мансарай. мақсад бо хонакунӣ мешава. об свет дора. харидори аниқ занг биза. 130 000 мегем. арзониш кардем ки савдо бишавад тездар. мегзарем ба нӯҳумин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки назди ҳавлигӣ 2 ҳуҷрага масоҳати 3 сотих замин. левакан сарбанди пешина, кӯчаи Носири Хусравда қарор дорад. 230 000 сомон нарх. рақамҳои 80 ватсап шунай. барако байни хонаву агарот раҳай мега ҳамсоя мегзара. хулас пешакӣ бигем. 2 хона обигарм канализатсия ҳастай, ремонт дора, тайёрай. даромада зиндагӣ мекунӣ, кондисионер ва 2 дона термиксам падарка мега документора оформил мекунем мақсад. занг бизанен, ремонтҳои фасони хушрӯи замонавӣ кардагӣ. нархам нархи бад нест. даи замона, даи ҳол ки ҳами нархи стройматериалам гарини қиматай, ба ҳам хотир ин нархҳо ҳам камтарак боло рафтак. 230 000 сомонӣ. дӯстон як чиро бигумтона, ҳамин чизе ки ман арзонтар меёбам, ҳамоша навор мекунам. вақте ки ман дароӣ кардан, ман ҳамун хонара камтар худам арзон мекунам ки шитоби нархҳо ҳавоӣ нашавада. ба хотири хоҳиши шумо бисёре апашкҳо, бисёре акаҳо мақсад менависанд ки ака ҳамун нархҳора як камтарак регировка кун. мегзарем ба 10-мин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки 2 ҳуҷрага масоҳати 1 сотих замин. ба 1 сотих замин мефурӯшаш, арзонаша. шаҳри Турсунзода, регари пешина, саркор территория. дӯстон азиз, срочна фурӯши ҳавлигия мега 1 сотиха 2 ҳуҷрага 190 000. ремонто фасони хушрӯи замонавӣ кардагай. касе ки мегира даромада зиндагира сар мекуна. лайкора бизанем бачаҳои азиз. ради интереси просто занг назанен. ака нархи чанд сомаи чихелияи ки ҷодай занг назанем бачаҳои азиз. ман гуфтесам регар саркор 190 000. хоб 2 ҳуҷрага 1 сотих масоҳат. ремонто фасони хушрӯ кардагай. муомила кунем бо кам беш бо арзон ҳам карда мешава. хоб хонаҳотона видеонавор кунен. адресора прарой кунен. об свет дора надора, мактаб, масҷид, садиқ, беморхона, мағозаҳо чӣ қадар дураи наздикай ҳамаша бинависен бачаҳо. хонаҳотон ҳуҷҷат дора ё ки надора, ҳатман иша нависен. баъдан хонаҳотона ҳуҷҷатҳошонро дуруст карда роӣ кунен ки савдошавӣ камтар қиин мешава. пешакӣ мегем тона дӯстон азиз. номерои ма барои реклама кардан, мошин, замин, хона, квартира чизе боша дар ватсап роӣ кунен, реклама ка фурӯшта мегузорем. нашоти одамое ки комната мекувен ку хеле аренда квартира, аренда комната ё нафарое ки хонаҳотонро аренда меспорен, бародарое ки заминшон дар курай дар комментариҳо менависен, фақат дар ватсап нависонен, навори байна эълонтон мекунем, ёфта метем иншоаллоҳ. лайкҳо рамонен, максимални подписатсия кунен, зиндаву сарбаланд бошед дӯстон азиз.